10 июн асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёевро ки бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон ташриф оварданд, гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ба хотири пазироии сазовори меҳмони олимақом сарвари давлати дӯсту ҳамсояи Узбекистон майдони фурудгоҳи байналмилалии Душанбе бо аксҳои сарони давлатҳо, шиорҳо ва парчамҳои давлатии Тоҷикистону Узбекистон идона ороста шуд. ҳамчунин шумораи зиёди ҷавонону наврасони кишвар бо гулу парчамҳои ду кишвари дӯст ва бо шиорҳои тараннумгари дӯстии халқҳо меҳмони олиқадрро пазироӣ намуданд. зимни мулоқоти хосае ки байни сарони давлатҳо дар фурудгоҳ сурат гирифт, сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёевро ба Тоҷикистон самимона хайрамақдам гуфтанд. изҳори боварӣ карда шуд ки натиҷаҳои сафари расмӣ барои таҳкиму тавсеяи ҳамкорӣ, муносибатҳои дӯстӣ ва робитаҳои шарикии стратегии кишварҳо мусоидат хоҳад кард. истиқболи гарму самимии меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии Узбекистон аз фурудгоҳи байналмилалӣ то бустонсарои ҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи сокинони меҳмоннавози пойтахт дар хиёбонҳои марказии шаҳри Душанбе ки барои истиқбол сабзу гулпӯш ва симои идона дошт идома ёфт. бояд гуфт ки мардуми шарафманди тоҷик бо анъанаҳои неки меҳмоннавозӣ дар олам шӯҳрати хоса доранд. ҳамин аст ки ин навбат низ сарвари кишвари дӯсту ҳамсояи Узбекистонро бо шиорҳо, парчамҳои ду давлат бо шукӯҳи хоса истиқбол гирифтанд.